Дӯстони азиз, салому алейкум, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Видеоро короткий мекунем, дар байни 2 дақиқа полный информация мефаҳмонам шумода. Хоб, чӣ дестен? Телефонои Itel 70, яъне ки бо потоки навуш омад, тамом шуда буд. Ин мехе се расцветка қатияй: сабз, сиёҳ ва зард. Чӣ дестен? Камераош ҳамун хеле дизайн. Дар бораи телефон ки бисёр информация дорам, уже вақт шуморо намегирам, ба хотири он ки ҳаматон уже аллакай обзорои телефонро дидагин ва чӣ намун телефон буданашам бисёриётон аллакай медонед. Ва агар ки маълумот надошта бошем, ки мисол дар магазин буд ё ки набуд, заказ ждать доштем барои кай омаданаш, ина марҳамат, Itel 70 омад. Ина бояд борга барои бародарое ки нав тамошо кардистиян нишон метиҳем. Ина Itel 70, оперативкаш 12, 256 память дорад, экран размер боша 66, 5000 мАч батарейкаи телефон хичаки, зарядш ме барои корҳои рӯзатон як рӯз свободно мерасонад. Ҷои зарядникаш бошад Type C, микрофон дорад ва ҷои наушникиш. Дута симкарта мебарад, якта флешкарта. Камераи асосиш 13 мегапиксела ташкил мекунад ва дар комплектация бошад дорад чехоли сиёҳ. Ин хел чехоле ки дар комплектация Itel 70 мебарад, ин хел чехол медорад ва дорад иҷада боша. Бародари азиз, документҳои телефон худа, зарядник дорад ва кабел дорад. Дар комплектация ҳам телефон худаш мебарад ва дар рӯи телефон боша худаш плёнкаи задагӣ ай. Ва инак плёнкае ки рӯша мекунед, телефонча худаш ина мисол настрой кардагим. Экранаш бошад ин IPS, бемалол дидантон мумкин ай, рамкашам ина бемалол телефон коркунишам дидантон мумкин. Ва боз боша ина камераш як бор тест карда шумо дар пешон нишон медиҳем. Шумо як бор бинед, ки камераш чӣ мегирад. Телефон телефони бюджетный ай, гуфтаам, телефон телефони бюджетный, 8 ба 12 ба 256 тага, ки нархш дар магазин мо 9000 рубл. Дар 9000 рубл яъне мехе телефон мо шумо пешниҳод кардем. Агар бисёр чиз дигар намедонем чӣ пешниҳодтон кунем, метавонед ки бемалол дар рақамҳои экрандагида муроҷиат кунем ва ҳатман доставка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россияра ва ҳам Тоҷикистон дорем. Бемалол муроҷиат кунем. Москва, адресҳои мо: Москва, шаҳри Москва, метро Бутырская. Адресҳои мо: шаҳри Москва, метро Бутырская, чорумха, торговый центр «Зелёный» магазин. Ҳамарӯза аз соати 9 саат то соати 10 бегара кор мекунад. Бемалол омода телефонҳоро харидорӣ карданатон мумкин аст. Ва ногуфта намонад, ки Ози ҳама, брат, ози ҳама чира гуфти, я чи аядут брома. Чӣ? Шарики зар дорем мо ва рӯзои ҷумъа стекло чехол бесплатный, метавонам биёям. Ино ҳама чиз ҳастанд бо беғарзи. Вай, дӯстои азиз, гуфта мегзарам, ки мисол вақте ки шумо мемиёед магазини мо, телефон харидорӣ мекунед, соҳиби шарикчаҳо ҳам мешавед. Ва касе ки телефон харидорӣ мекунад, соҳиби ана хел шарикча мешавад. Бояд телефон харида ята шарик мегирӣ, нобасаз ки худ дар куҷо қарор дорӣ. Агар ки ба Почта Россия ҳам бошӣ, метавонӣ ки Почта Россия ҳам бигирӣ. Дар дари ҳамин якта телефон ҳоли ҳаста, ишка набиридаеш, мумкин як телефон бигирӣ, як телефон дига подарка гирифтанат мумкин ай. Агар бовар надоштанд, дина якта телефонша биридан метавонанд, тамошо кунанд дар лентаи каонай. Ва гуфтаи ака Умедҷон, дараҷаи Реал Авиа ҳастай, метавонед дар номерои 925 371 9388 дар алоқа бироену. Ака Умедҷон, ба дили пур, ба дили пур билета харидорӣ кунем. Билета ба ҳама саҳм ёфта метавад. Шумода хоҳем, ки мисол аз Тоҷикистон ба Россия омода, аз Россия ба Тоҷикистон рафтан, ҳозир ҳамин нархҳои ҳаррӯза тез тез зиваш дестай, нархи дастони барои шуморо ба дили пур менависад. Агар ки худтон омода ҳам натавонед, магазин дар рақамҳои экран муроҷиат мекунед, дар ватсапаш билет да масалан паспортро мепартоед, прямо билетон нависта метиҳад. Бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст.